Салон дарсҳои забони англисӣ дар канали Universe. Дарси дуюм. Дар дарси дуюм мо бо ҳамроҳии шумо феъли тубиро мегузарем. Феъли тубиро асосан дар мактабҳо мегузаранд. Вақте ки феъли туби гуфтанд, ҳайрон нашавед, ягон ҷои худнигарӣ надорад. Ва феъли туби бошад бо шаклҳои am is are, яъне ки чунин шаклҳоро феъли туби дорост сохта мешавад. Дар ин ҷо дар тарафи чап таблица оварда шудааст, ки тарзи сохти феъли тубиро мефаҳмонад ва дар тарафи рост бошад агар ҷумлаҳо оварда шудаанд, яъне ки феъли тубӣ дар ҳолати ҷумлаҳои affirmative question ва negative меоянд. Яъне ки бо феъли тубӣ мо метавонем ҷумлаҳои содда, саволӣ ва инкорӣ созем. Дар мисоли якум ин ҷумлаҳои содда мебошанд, яъне ки феъли тубӣ мефаҳмонад мо кӣ ҳастем ва ё дар чӣ ҳолат мебошем. Масалан, I am a student, she is a doctor, he is a teacher, it's a cat, you are dentist, they are engineers, we are happy. Дар ҷумлаи якум I am a student, яъне ки мефаҳмонад ман кӣ ҳастам. Ман студент ҳастам. Вай духтур ҳаст. Ва ҳоказо мо хушбахт ҳастем. Дар шакли саволии феъли тубӣ бошад, мо танҳо шаклҳои ин феълро, яъне am is are-ро пеш аз ҷойнишин мебарорем ва ин ҷумлаҳо шакли саволии худро мегиранд. Дар шакли инкорӣ бошад агар, мо ҳиссиячаи инкории нотро ба феъли тубӣ ҳамроҳ менамоем. Яъне ки дар шакли саволӣ мисолҳо бошанд am I a student, is she a doctor ва ғайраҳо, are you happy. Дар шакли инкорӣ бошад агар, аллакай шумо мебинед мисолҳояшро. дар ин ҷо низ таблица оварда шудааст, ки мефаҳмонад тағйирёбии феъли тубиро дар замонҳои оянда, ҳозира ва гузашта. Яъне ки феъли тубӣ худашро дар ин замонҳо тағйир дода метавонад. Акнун мегузарем ба қисми вазифаи хонагӣ. Дар ин машқ шуморо мебояд, ки ба ҷои нуктаҳо феълҳои тубии мувофиқро гузоред, яъне am is are. Ва ҳамчунин агар шумо мехоҳед забони англисиро хуб аз худ намоед, шуморо мебояд ҳатман феълҳои нодурусти забони англисиро аз худ намоед дар се шакл. Яъне ки дар се столбик дар ин ҷо оварда шудааст. Быть являться будан, бит колотить, задан, становиться шудан. Масалан, ягон кас шудан, начинать сар кардан, гунӯз қат кардан, қат шудан. Дар дарси гузашта мо муколимаеро оварда будем, ки шумо бояд вайро аз худ мекардед. Здесь мы говорили о глаголе to be, как он образуется. Глагол to be образуется с помощью его форм, то есть am is are, и образуется в трех, так сказать, приложениях. Приложения это утвердительные, вопросительные и отрицательные. Вот в утвердительных формах просто мы возьмем местоимение и добавим к нему наш глагол to be, то есть am is are. И этот глагол объясняется, например, мы кем являемся и в каком состоянии находимся. I'm a student, she is a doctor, she is a teacher и так далее, we are happy. То есть я студент, она врач и так далее, и мы счастливы. Здесь есть также таблица, которую вы можете также посмотреть. Здесь есть глагол to be в приложениях вопросительных и отрицательных. В вопросительных приложениях просто возьмем форму этого глагола и ставим перед местоимением. И у нас получится вот такие примеры. Am I a student, is she a doctor, is she a teacher, is she a cat и так далее. Are we happy? Вы сами можете видеть примеры в отрицательной форме.
Здесь также приведена схема, в котором изменяется наш глагол to be. То есть в будущее время, настоящее и прошедшее. Также это можете сами посмотреть и изучать. Теперь мы перейдем к части домашних заданий. Здесь есть приложение, в котором вам нужно вместо точек ставить форму глагола to be. Надеюсь, вы с этим легко справитесь. А также, если вы хотите нормально изучить английский язык, вам необходимо выучить все неправильные глаголы английского языка, их примерно порядка 200. Их нужно выучить конкретно в 3 формах. То есть Web 1, Web 2, Web 3. В 3 столбцах. Ну и здесь есть также их переводы. Dersimi bu hafta rasat, то дарство oyunda. На этом наш урок закончился. До следующих встреч.